Ширкати Тисел оғози иқдоми смартфони ҳаррӯзаро эълон намуд. Аз 27 март то 15 майи соли 2017 муштариён имкони олӣ доранд ҳар рӯз смартфон бурд намоянд ва инчунин дар охири иқдом мукофотҳои боз ҳам олитар 5 смарт тв муштариёнро интизор аст. қобили қайд аст ки ҳадафи ширкати Тисел гузариш ба сатҳи дигар ба сатҳи нави ширкати телекоммуникатсионии насли нав мебошад. барои ба иқдоми смартфони ҳаррӯза иштирок кардан ба муштариён лозим аст тавозуни худро ба маблағи 5 сомонӣ ё зиёдтар пур намоянд. баъди пур намудани тавозун бо маблағи кофӣ ба шумо смс паём фиристода мешавад. смс паём иштироки шуморо дар иқдом тасдиқ менамояд. инчунин ба мизоҷони ширкати Тисел рақами мушаххас яъне код ки аз 8 рақам иборат аст таъин мегардад. ин рақами мушаххас ҳангоми иштирок дар бурд намудани мукофот истифода мегардад. бурд ҳар рӯз мустақиман дар радиои ватан аз соати 8:40 то 9:20 дақиқа баргузор мегардад. ҳар чӣ қадаре ки маблағи бештар ба тавозун гузаронида шавад ҳамон қадар бисёр шумо соҳиби кодҳо мегардед. масалан агар шумо тавозуни худро ба маблағи 10 сомонӣ пур намоед шумо соҳиби 2 код мегардед. ёдовар мешавем ки як код танҳо як бор дар рӯзи оянда баъди ирсоли смс дар бурди смартфонҳо ва танҳо як бор дар охири иқдом дар бурди мукофоти олӣ иштирок мекунад. масъулин ба мо иттилоъ доданд ки 50 рӯз ин иқдом дар ширкати Тисел доир гардида 250 адад смартфон ба муштариён супорида хоҳад шуд. фаъолона иштирок намоед ва дар ёд доред ки ҳарчӣ маблағи бештар ба тавозуни худ гузоред ҳамон қадар бисёр соҳиби кодҳо мегардед. диловар рашидов, зафар ҳасанов, шаҳри душанбе барои барномаи иттилоъотии хабар.